آغوشی دیار شد گل افشان نوروز خجا سپای رسیده آغوشی دیار شد گل افشان نوروز خجا سپای رسیده سی برگه و یاسمین و نرگیز آسینه خوب سرکشیده سی برگه و یاسمین و نرگیز آسینه خوب سرکشیده. қубодиён мулке аст ки таърихи ҳазурсолаҳо дошта бо бисёр урфу одатҳои мардумӣ ва ҷашну маросимҳош ба гузаштагонамон печидагиҳои зиёд дорад. дар ин диёри хуршедӣ мероси аҷдодон дар шаклҳои мухталифаш ҳанӯз ҳам азизу муқаддас дониста мешавад. кишоварзон ва ҳунармандони ҷамоати диёти ба номи Ишмирод Ниёзов тамоми маҳсулоти кишоварзиро ба маъраз доштанд. кори баҳорӣ дар сатҳи баланд давом дорад. наврӯз ва тантанаву ҷашни он дар майдони варзишии ноҳия сурат гирифт. маскуни хурду бузурги ин маҳал бо сару либоси нав ба истиқболи рӯзи наву соли нави аҷдодӣ гирди ҳам меомаданд. аз ҷамоаҳо бошад намояндагонаш ҳарчи хоси ин ҷашн буд ба маърази тамошо гузошта дар як маврид аз ҳунарҳои побарҷо намунаҳоро пешкаш месохтанд. араси омадагӣ 77 сол арабхона дар оилаи Хаймурхо омадам дехай арабхона омадам ҷамоати Носири Хисра Қабаҷон омадам хуштоман ман аввал қайсиним гулдудӯзӣ мекарда вай адас гирифтам ҳунари гулдудӯзӣ ёд гирифтам ани Фотима Зӯро анҷида гулдӯзӣ кардагим ҳастай баъди он ку гулдӯзим амода буромад қайнонам қуруқдӯзӣ мекардай қуруқдӯзӣ қайнонума адаст гирифтам ёд гирифтам хуштоманам ин ҳама ҳунари атай дасти хуштоманам гирифтам ҳозир худам медӯзам. дар қубодиён ва маҳалҳои аз марказ канортараш вобаста ба он чие ки ба намоиш гузошта шуда буд метавон хулоса кард ки воқеан ҳунарҳои мардумӣ дар ин гӯшаҳо ҳанӯз ҳам дар амал буда талабгор доранд. барои онҳое ки дар замони нав ба воя расидаанд мавзӯъҳои кӯҳан хело аҷибу боиси таваҷҷӯҳ буд. آغوش پر از یاسومن خوش آمده نوروز من آراستروی باغ و چمن خوش آمده نوروز من مهری جوانی میزنی اندر ضمیر قلب ها با عشقها به یک سخن خوش آمده نوروز من. барои чанд тан аз ҷавонони ноҳия наврӯзи имсола дар ҳаёташон рӯзи таърихӣ хоҳад монд чунки хонаободии онҳо маҳз ба ҳамин рӯз рост гирифт. масъули бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва дигар меҳмонони даъватӣ ба ин қисмат шаҳодатномаи ақди никоҳ супорида барошон хушбахтӣ таманно намуданд. дорбоз ки дар гузашта саҳнаи дӯстдоштанӣ буд ба хусус атфолро хело хуш уфтод. духтаракони басони навниҳоли гулбасар аз вусмае ки хоси табиат буд ҷуз он аз маводи кимиё чизеро истифода намекарданд то дар ҳусни худодод чизеро доғе аз навигариву иштибоҳи инсоният набошад, яъне ҳама чӣ заминиву табиӣ. бо ин ҳама фарҳангсолориву аз таърихи наврӯз гуфтанҳо масъулин ва афроде ки ба шодбошии аҳли маскун омада буданд қубодиёнро бо ҳама дороӣ чи аз табиат ва чи аз эҷози дасти одамӣ табрик гуфта онҳоро бо ин тантана ва шодиву суруре ки наврӯз боис гаштааст табрик гуфтанд. баъдан хидмати онҳое ки дар ин гулгулшукуфӣ саҳм доштанд аз назар дур наафтод, яъне қадрашон карданд бо он чие ки хоси хидматашон буд. дар деҳоти дурдаст имрӯз сиёсати шароит фароҳамоварӣ мавзӯи рӯз гашта ҳар ки мувофиқи тавон аз хеш нақше дар ободии маҳалли зист гузошта меояд. яке бунгоҳи тиббӣ месозад, дигари дар фикри наврасону ҷавонон аз симхонаҳои иловагӣ якеро бунёд мекунад. ҳамин тавр рафтам ба он маҳалҳое ки дар он ҷо қисмати соҳибдарак ба хотири таъмини шароити умум дастдарозӣ карда инфрасохторро таъмин месозанд. дар ин росто дигар афрод низ ташаббус нишон дода ба хотири маъракае ки дар якҷоягӣ ватанро обод мекунем ҳиссагузорӣ намуданд. қисмати дигари наврӯзи ватанро намоиши махсус мураттаб гардонидашудаи фарҳангчиёни ноҳия ва дигар ҳунармандону хунёгарони касбӣ дар бар мегирифт. дар наврӯзгоҳ то дер боз базму тараб ғулғула дошту таъби мардум болида аз таҷлили ин мероси бебаҳои ниёгон.